инак соли дуюм аст ки дар чаҳорчӯби истиқбол аз рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори мактаби футболии сити ва дар ҳамоҳангии лигаи футболи кӯдаконаи Федератсияи футболи Тоҷикистон мусобиқаи футбол баргузор мегардад. ин навбат макони баргузории мусобиқа варзишгоҳи Спартаки шаҳри Душанбе интихоб гардид. Турнир состоит из детей 2010-х годов рождения. В данный момент выступает 8 команд. Были планы привлечь намного больше команд, но ввиду сжатия времени мы решили сократить количество команд. Поэтому уверены, следующие разы будет намного еще интереснее, хотя и так сейчас дети получают большое удовольствие, наслаждаются турниром. дар рӯзи баргузории бозиҳои нимниҳоӣ мо ба макони баргузории мусобиқа омадем ва шоҳиди як фазои идонаи футболӣ гаштем, зеро ба тамошои бозиҳо волидайни зиёд ташриф оварда буданд ва он ҳангоме ки фарзандони эшон охирин тавсияҳоро аз мураббиён мегирифтанд, онҳо мунтазири оғози бозӣ буданд. тамошои бозӣ Саша барои шумо писанд аст? албатта, яке ман фикр мекунам ки яке аз бозингарони беҳтарини командаи солор мебошад бачаи ман. бисёр хуб. агар имрӯз фоли вай ба навор гиред, мебинед ки бозиашам мебинед худатон. дар бозиҳои қаблишонам омода будем? ҳама ягон бозишамо вай намекунем, ҳамаш ба иштирок мекунем. ба ғайр аз шумо бо кӣ омадааст мухлисӣ барои Саша? холаш, ами холаш ки ба футбол овардаасту модар калонаш бибиш. бисёр хуб. ман мехостам холашам ду ҳарф бигӯянд. чаро маҳз ба бокс неу ба футбол оварден? шавқаш аз майдагиш футбол ба буд. Ҳамин чемпионат мири сар шудагӣ буд ҷаҳон. Ҳамна тамошо карду футбол мера. Барман гуфтам майдаш. Ҳамин шавқаи кӯдак чӣ ба бошад бод амбати. шумо худатон ба футбол завқ доред ё ки ҳам ту аз рӯи Саша? футбол ҳамин баъд аст ки фарзандам завқ пайдо кард, манам завқ пайдо кардам. Ба ҳама вай иштирок мекунам. Вай дуздоштаи ман истиқлол аз калоно. Ба ҳама вайошон меравем бо фарзандам, ин ки мехоҳад рафтан тамошо кардан, мехоҳад қатиш меравем ба ҳама бозиҳои Тоҷикистон. бозиҳои дунёвиро тамошо мекунед? шаб соатҳои 2 шаб. ман фарзандам мегӯяд қати ман шинед тамошо кунед, агар дадаш корба бошад ё ки бо вай бошад, агар қати ман шинед тамошо кунед, ман маҷбур мешинам тамошо мекунам қатиш. шумо ба кӣ мухлисӣ мекунед? манам Роналдо. мехоҳам ки фарзандам ҳамчун ҳамон як бозингари ҷаҳонӣ шавад. ҳоли ҳозир солор бо кӣ бозӣ дорад? бо Истиқлол. бо Истиқлол чӣ умед дорен аз бозӣ? умед дорем ки муваффақият ба даст меорем. саломат бошед. раҳмати калон. Вот атмосфера на турнире очень здоровая. Родители приходят, болеют за своих детей. Независимо от того, проигрывает команда, выигрывает, все довольны, уходят, подбадривают своих детей, потому что на поле, неважно какая команда, проигравшая или выигравшая, показывает очень красивый футбол. Это все благодаря той атмосфере, которую создают родители, болельщики, дети. нахуст дастаҳои Сари Осиё ва Сити ду барои дарёфти ҷойи панҷум ба майдон мебаромаданд ва сармураббии дастаи Сари Осиё бачаҳои худро барои бозӣ омода мекард. Офарин. Муҳаммад бё. Опа. Офарин. Хуб бозӣ кардем. таҷрибашон камтарай бачаҳора. баъд ба сабаби чӣ карантин машқҳо камтарак вай шуд. канда шуд, машқҳо канда шуд. баъди карантин ҷамъшидан камтар қиинтар шуд. бачаҳо баъзиш меомад, баъзиш намеомад. яъни тамрин, машқу тамринҳо ба пуррагӣ нагзашт. бо кадом даста бозӣ мекунед? бо дастаи Сити. Сити ду. Сити ду? медонед ки даста бақувват аст? бақувват аст, бале. ино шогирдошон бисёр. шогирдошон вақте ки бисёр шид, ино имконият доранд ҳам беҳтариноша ҷудо карда гиранд. вақте ки шумо шогирд кам доред, вай ба маҳоратшам, бемаҳоратшам маҷбуред ҳавая дароред. дигар чӣ надоред? илоҷ надоред. бале. хуб, бачаҳо дар кадом ҳолатанд? созанд. бачаҳо созанд. ахиран ин бозӣ бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи Сити ду ба анҷом расид. дастандаркунон бархе аз маҳдудиятҳоро дар иваз намудани бозингарон бардошта буданд ва ҳам вақти бозиро андаке зиёд карданд, то бачаҳо ҳама имкони бозиро дошта бошанд. Стараемся начинать как можно раньше. В 7 утра уже вот в 6:30 дети собираются тут. В 7 утра начинаются первые игры, в 8 начинаются вторые игры, чтобы пока еще солнце не взошло, мы начинали скорее. По 25 минут дети играют. Планировалось по 20, но мы решили, пускай дети перед школой получат больше игрового времени.
Но поставили перед каждой командой задачу, чтобы они максимально часто меняли детей, чтобы те не уставали, но обратные замены разрешены. То есть заходят, выходят. Вот так вот. акнун бозиҳои ҳалкунандаи марҳилаи ниманиҳоӣ оғоз мешуданд ва пеш аз ҳама ҳаяҷони волидайн боло мегирифт. барои мухлисӣ кӣ омадаем? мухлиси писарам милибаев самир дар командаи истиқлол бозӣ мекунад. имрӯз полуфинал аст. вақте ки ҳамин фарзандатон соҳиби туп мешаваду меравад ҷониби дарвоза чӣ эҳсосе дорад? не ман ором мешинам, албатта дарунам хурсандиро дар даруни худам истифода мебарам. албатта ба писарам кӯшиш мекунам ки вай ояндаи зур дорад, яъни ояндааш алҳама вай дорад. шумо худатон ба футбол мухлисӣ намекунед? мухлисӣ мекардам вақти ҷавоним. ба кӣ мухлисӣ мекардед? вақти ҷавоним месси. ба месси. бисёр хуб. хуб, аз ин бозӣ чӣ интизориҳо доред? интизоре дорам ки албатта мо бо полуфинал яъне мебароем. албатта хурсандӣ дорам ки фарзандам ҳама кӯшиш дорад. гол мезанад ё не? ҳоли гол назадааст. муваффақият барои шумо. саломат. иброҳим рабимов яке аз чеҳраҳои саршиноси футболи тоҷик ки сармураббигии дастаи достонро ба оҳда дорад, дастаи худро авлавият дошта ё ба истилоҳ фаворити ин дидор медонист. бачаҳо бисёр меҳнат кардан, якум бозӣ, дуюм бозӣ, сеюм бозӣ, ҳама бозиҳо қиин буд. Хай бачаҳоро установкаро иҷро кардан, бозӣ хуб гузашт. ҳоле бо кӣ бозӣ дорем? имрӯз ба Душанбе сити як. Соперник хеле нағз аст, ҳама бозиҳоша қариб ки бурд. Барои имрӯз настрои бачаҳо хеле зиёд аст. ба фикри шумо фаворит ки аст? Мо фақат мо барои чӣ ки мо бисёр таври дидагием ҳамин турнирда, машқ кардем, бачаҳо бисёр ҳаракатшон зиёд аст. дар ду ҷониби майдон бозиҳо оғоз шуданд. дар як қисмати майдон Сити-1 бо Достон ва дар қисмати дигар Истиқлол ва Солор ба ҳам омаданд. гоҳо ба назар чунин мерасид ки чӣ мураббиён ва чӣ бозингарон тамоми ҳастии худро ба бозӣ додаву мисли як бозии тақдирсоз ба он муносибат мекарданд. Запеш! Иброҳим гирехтӣ! Иброҳим! чаро ин қадар эҳсосӣ? эҳсосоти худат ба бачаҳо кӯмак накард ба фикр? ба фикри ман кӯмак накард, барои чӣ ки чунки 2-0 буд, 2-2 шуд. ба воситаи эҳсос гол задед? На ин ки фақат ба эҳсос. ҳама тарафа бачаҳо нағз бозӣ доранд. бо хай гап назани агар ва ё кӯдаканд ва ё қӣ нафаҳмидан шумо. худат ягон тахаллус дорӣ, масалан Диего Симеоне ё ин ки чунки мураббиёи ҳеҷ ки надорам. Не. бачаҳо чӣ гуфта муроҷиат мекунанд ба худат дар акай Миршариф. муваффақият Миршариф. Рамад акаҷон, рамад ака. бозии миёни дастаҳои Солор ва Истиқлол мусовӣ анҷом шуд ва бар тибқи тартиб зарбаҳои 11 метра зада шуд. ана ин ҷо шӯру шавқ дар авҷи аъло буд. Рустам Мансуров, отец вратаря команды школы, детской школы Истиқлол. Переживаете? Да, переживаю, волнуюсь. Ничья игра получилась. Младший сын занимается в течение года уже футболом, и именно на позиции вратаря. Почему именно вратаря? Ну, это был его выбор, он так захотел. И я, конечно, солидарен с его выбором. Хочет стать профессиональным футболистом. И играть за нашу сборную, конечно. Какие там отцовские эмоции, когда играет сын? Эмоции — это вообще невосполнимые эмоции, нервы. Очень сильно волнуюсь за его будущее. Вообще молодец, конечно, он старается играть очень хорошо. Так что желаю ему удачи и желаю всей команде удачи. Спасибо. Удачи. Спасибо. Чикарчи тупа гирифти? Навгад
хуб бачаҳо муборак бошад. бозӣ хуб буд, аммо бозӣ бачаҳо бозӣ худашон накардан, давлени бисёр бозида, фишор бисёр буд ва бозии хуб гузашт ва чӣ хеле ки мегӯянд бозӣ ама ғалаба дар тарафи командаи хубтар аст. хуб ку дарвозабон дастадлат хурд. хуб тубе ки гардондӣ медонисти ки ба куҷо мезанад ё ки ҳам ту? Навгад паритам. Интуитсия. хуб ягон бори дигар амхели ҷаримаи 6 метра гардонда будӣ? Не? муборак бошад. раҳмат, яке аз беҳтарин эҳсосо мебошад. мо боварӣ доштем бачаҳои мо ба барои ки инҳо яке аз беҳтарино ҳисоб мехӯранд. имрӯз бо ино доказат кардан ина. бисёр хуб бачаҳо барои шумо дар финал муваффақият. сити як дар муқобили достон анқариб мушкилӣ надошт. шогирдони ҷаъфар ахмедов аз лиҳози ҷисмонӣ хеле бартарӣ дошта нақшаи бозиро хуб иҷро мекарданд. ҳамин буд ки пайҳам дарвозаи ҳарифро шикофта роҳи худро ба финали мусобиқа ҳамвор менамуданд. бачаҳо муборак бошад. бачаҳо бозӣ осон буд? мушкил буд. кадом қисмати бозӣ мушкил буд? қисмати аввалш ё қисмати дуюмаш? Қисмати дуюм буд. чаро қисмати дуюм мушкил буд? Барои он ки мо одамои сахтро вардам. сахт. бачаҳо аз ҳамада голи зиёд ки зад аст дар дастаи шумо? абубакр чанд гол задӣ? 12 гол задӣ. аз ҳама бисёр ба кадом дар даста гол задаӣ? ба дастаи Сари Осиё. хуб бачаҳо фардо финал. омода ҳастем барои финал? сити чемпион мешавад? муваффақият. сити чемпион. рафтем. ба ҳамин тартиб дастаҳои сити ва солор ба қисмати ниҳоии мусобиқа баромаданд. барои мавқеи сеюм бошад дастаҳои легенда ва истиқлол мубориза мебаранд. дар рӯзи баргузории бозии финалӣ низ фазои варзишгоҳ хело идона буд. ба тамошои ин бозӣ ҳам падару модарони зиёд омада буданд. нахуст бозӣ барои ҷои сеюм баргузор шуд ки ин дидор дастаҳои достон ва истиқлол рӯбарӯӣ ҳам овард. бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи шогирдони иброҳим рабимов анҷом шуд ва ба ҳамин тартиб достон мақоми сеюм ва истиқлол зинаи чорумро касб карданд. акнун бозӣ барои дарёфти ҷом миёни солор ва сити баргузор шуд. бозӣ хеле пуршӯру шавқ ҷараён гирифта дастаҳо пайи ҳам ҳуҷумҳои ҷавобӣ мекарданд. инҷо метавон аз маҳорати волои ҳарду дарвозабонҳо гуфт ки таи 50 дақиқаи бозӣ нагузоштанд ки ба дарвозаи онҳо гол зананд. ҳамин тариқ вақти асосии бозӣ мусовӣ анҷом шуд ва дар задани силсилаи 11 метра бозингарони сити ба вежа дарвозабон аз худ маҳорати баланд нишон дода пирӯзӣ ба даст оварданд. ба ҳамин тартиб дастаи достон соҳиби медалҳои биринҷӣ, дастаи солор соҳиби медалҳои нуқра ва дастаи сити бо касби мақоми аввал медалҳои тилло ва ҷоми мусобиқаро соҳиб шуданд. аммо ин нукта боиси зикр аст ки ташаббускорон кӯшиданд ягон иштирокчиро бенасиб аз тӯҳфа намонанд. Мы постараемся ни одного ребенка не оставить без приза, чтобы тут основная задача не тот, кто станет чемпионом, а тот, кто вообще развитие навыков, развитие вот этой личности ребенка. Вот за этим мы все сюда и пришли.
насладиться футболом. бояд гуфт баргузории чунин мусобиқот агар аз як ҷониб боиси шодию нишоти бачаҳо ва волидайни онҳо бошад, аз ҷониби дигар ва асосӣ ба такмили маҳорати онҳо мусоидат мекунад. ҳама вақт бозиё рафиқона бозӣ ё ки бозиёи турниро бошанд, ҳама вақт ё фақат фоидаи кӯдако аст. мо ҳамин турнирро барои ҳамин кӯдако гузарондем, я дигар ҷиҳати я шинос шаванд, я бозӣ кунанд. хай ояндаи Тоҷикистон ҳастанд. Барои چی قبل بسیار زیاد باشم خیلی بازی خوب میشه. یکمش به خودی بچه‌ها شوقشون زیادتر میکند. همین بازی‌های همین وای. بعد پرکتیکشون نخستر خوبتر میکنند. حاضر من دیده استادم که همین کودکای نورسایی که فوتبال بازی میکنن خیلی خوب بازی میکنن. در آینده من باوری کامل دارم که همین سن و سال همین فرزند من 2008 2012 2010 خدا خواهد نصیب باشد فوتبال جمهوری تاجیکستان رو با چمپیونات جهان میبرند. من باوری کامل دارم. نیت نیک نمی دولت گفتم البته باوری داریم البته. اینک مسابقه انجام یافت. ده‌ها نفر بچه‌ها از گوشه و کنار پایتخت به هم آمدند. به هم شناس شدند و رشته دوستی پیدا کردند. کی میداند شاید آینده های نزدیک این بچه‌ها در هیئت‌های جوانان سن و سال گوناگون کشور برای هم شرف فوتبال ملی را حفظ کنند. واقعاً دستاندرکاران عزم دارند جغرافیای مسابقه را فراخ کنند و با مسابقه باز هم تعداد زیادی فوتبالکاران خردکک را جلب نمایند. В данный момент пока только Душанбинский, но есть планы, чтобы мы могли привлечать и остальные команды. То есть с ближайших пока что городов, там Шахрина, Ригар. Постепенно, может быть, будем еще больше расширяться, поэтому это очень хорошая возможность для детей получать игровую практику, развивать свои навыки, которые они получают на тренировках. Поэтому будем стараться организовывать турниры еще намного больше. ҳарчанд ин мусобиқа низ мақомдори аввалу дуюм дошт, аммо муҳимтар аз ҳама барои бачаҳо ширкат дар чунин мусобиқот аст, яъне худро нишон додану дигаронро дидан. ё муҳимтар аз ин ҳам як лаҳзаи шодию нушоти ин бачаҳои пурҳавас шояд нуктаи асливу усулии ин мусобиқа буд ки онро дастандоркорон дар сатҳи зарурӣ фароҳам оварданд.